Салом алейкум мардум, ма Парвиз ай Нью-Йорк ама касасозе назе соат 12:30 хеле ки ваъда кардам тона камтар ҷамъ шавен ба сар кунем дар бораи кор дар Америка маош аввал 6 моҳ то 8 моҳа дар бораи ойлик маош гап мезанем маоши одамое ки нав мебиёянд аз 6 то 8 моҳа ҳамин приблизительно чанд қадар кор мекунем гап мезанам илтимос комментариётона мекушам барое ки тема фақат дар бораи маош меша дар бораи фақат 6 моҳи аввал 8 моҳи аввале ки одамое ки беҳуҷҷат мебиёянд яъне ки рабочий виза катем грин картадорон не турист студент ва ҳоказо деволои муҷдор комментария мекушам дасташон мехорада ва чӣ нависана наметавонанд ҷа пеш хонам ё чӣ доштанд ку раждиство доштанд ҷа мондагиян ҳазрати исора мумкин несту яка мегӯянд давлати ячашма омадӣ бояд ячашморо уважат кунем так комментариоя мекушам то намози ҷумаи вақт аст соати 1:30 мехонанд баъд 1 соат ҳавайда 40 минут вақти шуморо ман мегирам камтар як ҷамъ шавен кӯчае мебурам кӯчае ки яке як кӯчаҳои знаменити ҳами любой одаме ки бруклин омадагия Нью-Йорк мебиёя ҳамун кӯчае обязательно мебинам рафтем шум комментария turn off comment касе ки успед намекунад прямоя тамошо кардан сохранид мекунем эфира барои ҳамин хавотир нашавен дар асос 5,500 одам овоз дод ки ҳамин эфира кунен 78 кас негуфт хай 5000 куҷо 70 одам куҷо ҳавайда рафтем мақсад барои чӣ ма грин картадорора нагуфтесам ойликшона маоши мегирифтагишона тақрибан дар Нью-Йорк бо як бор дига ман таги видеомда гап занам ки ман дар бораи фақат Нью-Йорк гап мезанам кадом блогере кадом одаме ки ай дигар штатояй марҳамат як навор кунем партиянманда ман мепартом ҳам шуморо реклама мекунам ҳам мақсад информатсияи дигар штата ба тоҷикҳо мерасонем то ин ки ҳама фақат фикру хаёлш дар Нью-Йорк набоша дигар штатоям бачаҳо ҳастанд ки мақсади хеле ритми кории Америкая бардошта наметавонанд барои ҳамин дигар штатҳо боша марҳамат партоен ба ду дастум розиюм мемонам видеотона рафтем а якум коре ки ёхе кунем барои чи ман грин картора нагуфтесам барое ки грин карта мебирдагиё тақрибан 2,500 одамай айваям агар ман тамошо кунам мумкин 50 касаш тамошо кунам ана в основном бародарое ки ман тамошо мекунам ай Россия кор мекунанд ама муҳоҷират доранд ама кор ай турсаози бисёр шудан тамошобинам ҳамашон кор катиянд ҳамаи шумо рафтаген уҷа кор ҳамаи шумо бисёри мумкин як 40% не ҳуҷҷат доре не масалан забони русиро нағз медонед ҳамин ҳисоб ма имина ҳамун поколени ҳамун подписчикои дафа мефаҳмонам ки шумо дили ният омадан дорен Америка барои муҳоҷират барои кор барои ҳуҷҷаткунӣ аделни баъд бо видео мекунам нишон метиҳам тона ва основном тоҷикое ки мебиёянд чи ба 6 моҳ 8 моҳ мегум 6 моҳ 8 моҳи вақти ҳуҷҷаткунитон меша вақти ҳуҷҷатгузоритон меша баъд бисёри тоҷико ҳамин Америка рафтагиё бисёр вақт ҳамин касе кати гап намезанӣ ё таксӣ мехоҳанд омада кор кардан ё ин ки мехоҳанд биёянд иҷа дальнабойшикӣ кор кунанд албатта ин дута кори ҳама прибилне кори бедарду миён мақсад таксист фура ҳай кардан фурада шумо бора мегирен а як точка дигар точка мерен кори мақсад рӯз дар рӯз заруломен осон неву кори мақсад бе ҷағ ҷуғ айда мери бора мегири бора мебари меспори пул омадесте ҳамон ки ай хона дур таксӣ боша худуда хеш худуда шеф ҳеҷ када болои сар нест мехоҳӣ мехези гирон мекунӣ мебурӯи кор мекунӣ ҳамин ду кори яке корои осонтарина интихоб мекунанд бисёр вақт одамо омадан албатта пулшам нағзаи масалан такси кати шумо мумкин дар як рӯз ай $100 то $300 то $500 кор кунед
ана дальнобойщики да боша шумо да ҳафтаба ёки сари ҳар як километр сари ҳар як майл пул метиҳан шумо да ин тақрибан где-то мумкин ки як ҳафта да аз рӯи хотири ҳай кардантон где-то дар як моҳ таги 6-7 ҳазор доллар шумо метонен кор кунен тоза. барои ҳамин бисёри мардуми омадагӣ ҳама дили нияти ҳамун ҷоя доранд барои вай урвинда баромадан барои такси шидан барои масалан дальнобойщикӣ шидан шумо минимум 1 сол 1.5 сол азоб мекашен агар ҳуҷҷат надошта бошен. ана агар шумо грин-картадор бошен омадагӣ бошену важдения курс дигару дигаро шакрен агар тақрибан 6 моҳ 8 моҳ вақти шумо мера барои права гирифтан дарс хондан опыт гирифта рафта масалан флорида пенсилвания ёки филадельфия меран одамо дарс мехонанд праваи дальнобойщикӣ мегиранд. барои ҳамин дута кор иҷа 6 моҳ 8 моҳ барои ма гуфтесам чизе ки озма шумо да видео нақл мекунам ойли ки одамое ки мебиён ҳамҷа 6 моҳ 8 моҳ азоб мекашанд ҳамон пул мегирен аи зиёд мақсад мумкин ки 10% тамошобини шумо мумкин аи камтарак зиёд гирен аи ҳисоби донистани забони англисӣ аи ҳисоби шустрагитон аи ҳисоби компютер донистан дигару дигар чизҳои плюса лекин мумкин аи 350 одам аи 10 000 тамошобине ки тамошо мекунад видео мумкин 500 каси шумо ҳам хеле бошен. рафтем якум кори ки бисёри бародарои тоҷик мебиён ҳаминҷода кора ё меёбанд мана ин айда набинем бо худи журналиста мувинг меган ина ҳаст внутренний ҳаст long distance мега ино дальни дистанция ҳам кор мекунанд. маоши ино бисёр вақт тоҷикое ки мебиёнд мардиное ки бачае ки мебиёнд бисёр вақт ми рекламода ҳаст. ин кори постоянӣ нест дар Америка. якрӯза кортон аку ҳаст одамое ки дар як рӯз 500 доллар кор мекунанд ҳаст одамое ки дар як рӯз 150 доллар кор мекунанд ино сезоннианд. баъд ин кори вазбина миёнтона маиб мекунам барои ҳамин постоянни кор набуданашда айма шумо да тавсия ки ин кори зура кори ганда несту. агар шумо ягонҷода такси кор кунед масалан авқот кашенон ин кашонен мумкин аст як рӯз мебурен кор мекунен пагаи шумо да кор мумкин натия мумкин тия мумкин як ҳафта пардряд кор мекунен баъд 3-4 рӯз оддих мекунонен гуфта намеша миёнтон маиб меша ин меша. агар ягон праваи дигар дошта бошен авқоткашонӣ кунен ин кори беҳтаринае хай вазбина кори осон дагиҷон. ойли ки ҳами бародаро як рӯзуш а 150 доллар сар меша то 400 то 500 доллара. се кас обична мешаванд шофёр яъне ҳам шофёр ҳам супервайзер ай болото нигоҳ мекардагӣ формен меган ино и дута боркашонак ё ин ки ду кас мешен як шофёру ҳар дутон ҳам як шофёр мешен ҳам боркашонӣ вай вақта пул зиёдтар кор мекунен азобам бисёртар мекашен. баъзе вақт кори сабук меғалта баъзе вақт метиҳан 4-5 этажа ҷа азоба мекаши халадилника фуровардан дар кора ки законои нью-йорк шумо ҳақ надорен лифт истифода барен агар грузовой лифт набоша объекта дастӣ мефурорен мебурен азобай пулуш зурай мерем дальше ё як кӯчае ки ман як вақт видео кардагӣ будам ҳамун кӯча мерем баъд ҳамҷаам коро ваё бисёранд ҳар як дукона ҷа супермаркет ҳаст ҳаст масалан магазини либоса ҳаст дигар чиш ҳар як чиша ман шумо да амхи як ба як мефаҳмонум метавон. ана ки дуюм коре ки дар асос тоҷико мекунанд баъди омадан Америка шумо якум очрад айқафои ҳуҷҷатотон мешен агар дили нияти мондан бошад турист гирифте виза омаден бисёр кас савол метиҳад ки мумкин аст кор кардан ё мумкин нест. дар Нью-Йорк қонун кати мумкин нест дар тамоми точкаи дунё мумкин нест. дар Тоҷикистон ҳам шумо мебиёен агар гражданини Америка бошен бе иҷозати ҳукумат бе иҷозати давлат шумо ҳаққи кор кардан надоред дар Тоҷикистон. лекин омада одамо Россияда дигару дигар ҷода мудириятса мекунанд незаконно кор мекунанд. дар Нью-Йорк ин хел коргаро беҳад бисёранд дар супермаркет кор мекунанд мақсад бисёр баъзе вақт чатода медорен телеграм сайтода реклама мемонад ки ман аккаунти авқоткашонима мефурӯшам ҳафташ 50 доллар то 80 то 100 доллар дордаш масалан Uber Eats намеша Uber Eats гуфтагиш таквай постоянно бояд сурата роӣ кунӣ медурӯи гирон мекунӣ агар сурата нишон те агар сурати шумо савпадат накунад аккаунтша маҳкам мекунанд. ана ҳаст дордаш ҳаст масалан GrabHub ҳамин чизҳо масалан бисёри вақт бародарое ки нелегалан истифода мебаранд барое ки вай унҷода камтар требованияш вазбин нест
бисёри урусо мефурӯшанд аккаунтора як ҳафтада масалан $50 метиша дар номи ҳам одам кор мекунем ҳар ҳафта вай туда пули гузаштагита мегузарона вай корам зависита соат дора вақти соати муайян дора агар гӯё ки ман мешинам 12 соат кор мекунам то $200-300 ба ҳазур кор мекунен ин ба авқоткашонитон аки расходи бензину дигаш кати агар плюс минус куни ҳамин $1000 кор мекунен да агар гӯем ки ман 7 рӯз кор мекунам мерем дальше ҳоз паварода ресторан мебурай бо гап мезанамтона груба Америка вақти шумо мебиёен англиситон набоша ҳуҷҷатотон набоша корхонаҳо бисёри вақт ҳамин чиза мебинанд бизнесмену шефои ресторану супермаркетҳо медонанд ки шумо мақсад ҳуҷҷатотон нест шумо да $12 предлагат мекунанд супермаркетҳо бисёр вақт $12 предлагат мекунанд ё ин ки як рӯзуш $120 яъне мегӯянд ки ихтиёри худу чанд соати кор кунӣ не ки баъзе корхонаҳо ҳаст супермаркетҳо масалан аз соати 8 то соати 5 кор мекунен дар як ҳафта 5 рӯз ҳисоб кунехтон груба $800 где-то шумо да пули кеш метиҳанд наличка пул кор мекунен $800 то $1000 анаку мерем дальше саррози ман паварота гузаром камтар Нью-Йорк каншон дастум ях кардек як бор комментариятона кушам то пеши вай кӯча гузаштана о сабз шид нами кӯчаи знаменитишона ман як бор видео карда будам пеши коронавирус буд зи 18 авеню касаи бруклина медона сурх да гузаштистим хай сабз шид ассалому алейкум шумо омадем ассалом хай ҷумъа муборак и бобоешон я денвер рафтагӣ будам рафтем анаку кӯчая якта ба якта шумо да фаҳмонум осонтар меша мекушум принт албатта ахмеду сохранид мекунам иам бо фейсбук да мепартом бинен кадоме ки бо мегум кадоме ки дар бруклинай фикр ақидаи худша дошта боша ё ки дар ягон калимаи ма камакак шубҳа дошта боша хатогии ма ёфта боша таги комментарияи ҳамин видеомда нависен ки парвиз бародар фалон ҷода мо кор мекардем амқанха ойлик медодем ё ин ки ягон идеятон боша поделиться кунен то ин ки як мардум бина ба огоҳ бошанд огоҳ рафтем бисмиллаҳиррахмонирраҳим ин пиццерия в основном пиццериаҳо даставшӣ кор мекунанд бачаи тоҷик ҳам хеле пиццериаҳо дар як рӯз $100 шумо да метиҳанд плюс шумо бо чивии мегирен баъд ино доставкашон ҳамин па зипкоду па почтови зонаи худшон кати индекси худшон кати мегарданд қа дур нест кори нағза кори зурай рӯз дар рӯз мошин кати мебиёи пицца мегири доставка мекунӣ ин сусу ҳамун момент шумо агар дар як рӯз 10 отправка 20 куненам да $1 ё $2 ё $5 ам тиҳанд тақрибан $200-250 ба ҳазур кор мекунен ин буд доставкаи пицца масалан супермаркет ино мини маркет меган мини маркет бё ресторан гап занам ин ресторани тоҷико ургут тандир ресторан кори ресторан чӣ хеле агар шумо повар бошен поварро да ино пеш $150 да як рӯз медоданд сари килои ош медоданд сари самбусаву мантуву дигаву дига ҳозир нархошон камтар хестагӣ $190 то $200 мегиранд повро ана официанто боша официантош бисёри корхонаҳо да масалан як ду бародари тоҷик кор мекунанд соати коришон $12 да як рӯз $80 метиҳанд шуна лекин чӣ типе ки мегиранд чӣ ки чивии метиҳанд шуна масалан чӣ мегӯянд тоҷикишкати чойпулие ки мардум мемонанд агар се официант боша ҳамашон ҷамъ мекунанд обши каса ба тақсим мекунанд где-то $150 да як рӯз мешава кор кардан ин корам постоянӣ нест масалан рӯзои ҷумъа шанбе якшанбе мумкин $150-200 кор кунен ки рӯзои душанбе сешанбе ё чоршанбе камтар кор мекунен мерем мини маркет в основном бисёри тоҷикои меомадагӣ бисёри нелегал мешида дили нияти нелегал истодан дар Америка агар дошта бошанд в основном бисёриҳо супермаркетҳо да кор мекунанд
барои ин ки супермаркетда ҳам пули кеш метиҳанд, ҳам мақсад кассада кор мекунанд. Кассада духтарако масалан кор мекунанд ё мардакои калонсол дар даромади дари супермаркетҳо бисёр вақт кор мекунанд барои ҷобаҷо кардани коляска, барои дар кушодан, маҳкам кардан, барои масалан пакет ёрдамда бисёр вақт калонсоло кор мекунанд. Масалан пешда ҳаст Фортуна онҷода. Пешай Фортуна онҷа аптека ҳаст. Аёдум бро ина бинед дар як кӯча ман шумода чандта ҷо гуфтум, ҷое ки метонанд одами омадагӣ бе ягон ҳуҷҷат, бе ягон документатсия кор ёба. Масалан аптекадам духтаракоя мегиранд. Независимо от того, что фармацевт хай албатта намегиранд, барои ки ҳуҷҷат дар корай. Независимо от того, что шумо дорора мефаҳмед, намефаҳмед, ҳамҷа шумо кор мегиранд ҳамчун кассир ё ҳамчун ҳамон ёрдамчии фармацевт. Ойликошон $120 сар меша, соати кории бисёр вақт аптекаҳо оплата мекунанд, $15 сар меша, ё ин ки $12 сар меша то 18-20. И уже зависит от опыти коритон, чанд рӯз шумо кор мекунед, баъд худтона чӣ хел нишон метиҳед. Мерем дальше супермаркет. Ба фикри ман дар Нью-Йорк в основном меомадаги бародарои ё бачаҳои ёш духтаро бисёриёш через супермаркет кор мебироянд, барои ки супермаркет в основном беҳад бисёрай куҷош ки наравен дар асос кор да мегиранд. Супермаркетда кассирошон $12 мегиранд бе ягон тип. Саршавиш ҳаминай. Бе ягон налог, бе ҳечи пули кеш, пули зинда метиҳанд шумода $12 то $15. Ягон супермаркетда надидам ки шумо равен опити коритон кати шумода $18 ё ки $20 тиҳанд. Ва бисёри супермаркетҳо смена кати кор мекунанд, барои ки шумо наметонед 12 соат дар касса бестен. Агар супермаркетҳои калон боша, обычно шумо иваз мекунанд. Шумо ё полкада мемонанд барои тозагӣ як 5 соатша, баъд кассада мегзарен. Иҷа фиксировани ҳамин нархошон приблизительно ҳамин $120 сар меша. Пеш 100 буд, ози $120 шидагиай. Ҳамин $120 рӯзонаш сар меша. Дальшеш уже мақсад ай опити коритон чанқа зиёд кор кунен, ами бардоран мумкин $150 то $200 бардоран ки уже ай вазифаи коритон ҳаст. Ино бисёр супермаркетҳо начной утринни смена доранд. Начной сменаш бисёр вақт бародаро 180, а 150 то 180 $200 кор мекунанд. Ин буд супермаркетҳо. В основном бисёри тоҷикое ки мебиёянд ҳамҷа баъдаи 6 моҳ ҳуҷҷаткунӣ кардан наметонанд ё ин ки мақсад шароит надоранд барои ҳуҷҷат кардан, ай ҳамин чизо мегзаранд. Амда пеш ай Америка омада як бор хушрӯ фикр кунен, то ин ки бисёриҳо хиёл мекунанд ки мо мебием сразу Америкада ай 2000 кор кардан сар мекунем. Не, хе чиз нест иҷада. Хоҳе нахоҳе ина бисёри бачаҳо омадагиянд пурсен. Ҳамашон шумода мегӯянд ки ами омаден Америка якум 6 моҳ азоб мекашем. Манам инчунин азоб кашидагиам. Ана кушом комментариума савол тен бум ҷавоб метунам. Так. Ана баъзе корхонаҳо ҳаст, редкавай бачаҳоя кор да мегиранд. Ҳаст корхоное ки объектҳо доранд, ҳавлӣ доранд, 2 этажа, 3 этажа объектҳо ҳастай. Муайян ҷо да шуморо мегӯянд ки фалон точкада биёен, саҳар зад кунед, мо шумоя мегирем. Баъд мошиношон кати мебиёянд, шумоя мегиранд, мерен. Як рӯзи коритон $150 сар меша. Вақтои ман омадагида $100 буд. Ман як рӯз рафтум кор кардам, ба кори қинда аст ки мақсад одаме ки ягон вақт шпател дар дасташ гирифтагӣ нест, қин шид манда. Ки агар кор намеёфтум дигар дар шаҳрдо кор мекардум ку мумкин ки ҳамон корро одат мекардум мерафтум. Так, ҳозир мекушам кам. Ана куштум комментариётона. Масалан манам хеле точкаҳо ҳаст, аз ман шумо нишон микроавтобусчо доранд ино. В основном ҳамин инструментҳо боложда лесницаро мемонанд. Ҳамо бисёр коргар мекобанд суточни. Ҳамда кадо метавонед ки Америка мебиёед якум рӯзи коритон сразу корра сар кунед, тамбалӣ накунед, барое ки ҳар як рӯзи Америка шумо да минимум $30 зарар мебиёрад. ҳамин як рӯз нахистен ай хоб монде кор нарафтен, донед ки минуси $30 шумо уже минус даен, тамбалӣ накунед, буроен кор.
ҳамин ки кор биромадем ҷа шинос мешен дига одам да мегзарен дига одам да информатсия ҷамъ мекунен амхи корҳои нағз ёфта мерен даётон бошад пеш уҷада телефони магазин дошт як бародари тоҷик ҳозир уҷара маҳкам кардан дига ҷо гузашт натонист амҷада омад кушод ина Infinity Wireless говорим по-таҷикски отправка денег ҳама чи ҳамин бародаро бардори тоҷик баржда як занак як рафиқи мо янгамон оилашон инҷа дукон кушодан дукони либоси занона ай турца мебиёран инҷада номуш фазли салом алейкум бародар ай Самарқанд марҳамат биёен бе ягон забони донистани забони англисӣ ба ҳазур метонен коротона буд кунен иҷа ҳамо акаимона ки кай бахтиёр ҳамҷа бошанд ба филм рафтан ин бародармонам ай турца бор мебиёран ҳамҷа савдо мекунанд хай одама медонен ҷак парикмахерски инҷада раиси ресторани Эмир Дамирҷон рафиқмон инҷада ресторани Эмир ҳамин ресторано официантошон ҳамин $150 где-то грубо кор мекунанд бо чи информатсияи важное аст ин бача дидин мотоциклчашка ин доставщикоан хе доставщиков в основном пули зур кор мекунанд бародари тоҷике ки мебиёянд ҳуҷҷатотон ҳаст ай ҳамин кор мақсад кори нағз агар гӯянд ки ман мехом мактаб равам бо плюс кор кунам ҳамин кори беҳтаринай мебироен ба ҳазур кортона мекунен мақсад баъдай дарс мебиёен доставкотона мекунен тим более баъдай дарс саатои 5 именно вақти часпи ки авқоткашонияй $50 $60 илоҷи кор кардантон мешавад соати 5 то саатои 5 агар кор кунен $50-80 тақрибан кор мекунен ки ям дар як рӯз 80 дар 5 рӯз 400 яъне ки дар як 30 рӯз уже меша тақрибан чанта меша $1,500 пули хонатон мебироен ва умед инам бародари мо тоҷик ман мерседесош не ина хиёл карде омад ҳамҷа да як мо харид не ҷонкан хеле харид ина инҷа не ки вай нест уқа чӣ гум шумода мошин телефон и чизо роскиш нест и чизо роскиш нест барое ки хай мошин як моҳаш $500-600 плюс страховкаш кати як $600 дига тен $1100 метен ки чиз роскиш нест и мода чӣ хеле аст ки ду-се телефон дорану ду-се мошин дорану ай дар катагиошон шита намеша инҷа да чиз не инҷа Америкада роскиш в основном касе хона дора ва соҳиб ягон бизнес дора анавай роскиш мия бо чӣ масалан гап занен ҳозир вақтмон ҳаст вақт тез рафт шуд 25 минут дига вақт дорум камтария мегиронам ке як кор биромадан метавонад сразу ке як визашон не наметавонен сразу биромадан барое ки шумо бояд интервью файрод кунанд баъд аз интервью отпечаткиётон мегиранд баъд аз отпечаткиётон бояд хонатон разрешение на работу биёяд баъд аз разрешение на работу биёяд ҳуҷҷатгузория гап задам ҳамаша хелай умед салом алейкум зодрӯз муборак умед табрик карда будум бо як бор дига так дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ шумо вақте мебиёен как турист баъзе мактабота сразу як бало кунен нелегал нашавен мақсад статустон тоза нашава барои чӣ барое ки вақти статуси коритона изменят мекунанд ҳуҷҷаткунитон беҳад қинд меша статуси нелегалда ки ғалтиден беҳад кортон қинд меша ва идузандагӣ гуфтак як апхоламон як апа ҳамо углда буд аз ёдум биромад шумода нишон додан амо угли магазинда ҳамтар ҳамҷое ки магазин буд камтар ростар мерем дасти розда дута дузандагӣ хоно аст аку намедонам ман занако катиқа чӣ нестум агар бисёр дар кор бошад мумкине фаҳмидан як рафиқи моя омадак аз як дақиқа бо биромаде бахшиш да ассалому алейкум зодрӯз муборак меҷон ҳамин видео карда бародаро ба фаҳмонсода саломат бош телефон ба меша хоб ми ҳурмати иззат дар Америка беҳтарин айда инҷада корхонаи ака Ашраф як мародари самарқандӣ community service ино в основном
налоготона ҳисоб китоб мекунанд, дигар чизотона, масалан ҳуҷҷатгузорӣ, гирифтани права то дигар ҳуҷҷатотона ами ANZ агаден Виспеграшн Узбек Таҷик. Ҷа детский магазини кӯдако. Так, рафтем дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ. Худ ман нишондем ё кӯчаро нишондем. Ин кӯча боли мен камак тоза, барои ки инҷа бафин мактаб. Барои ҳуҷҷатгузорӣ вақте шумо ки омаден дохил шуден Америка, асосӣ қафои статус шавед. Агар турист омаде диден ки Америка беҳтарин ҷо маъқул шид, метонен истен. Ҳеҷ кас шуморо ай Нью-Йорк мақсад қапида ёки милисош шумо қапида сир кардан ҳақ надора. Ҳатто шумо ман када шумо пурсидан ҳақ надора ки ному фамилиято нарушение накунӣ. Албатта то ному фамилията у дигата ҳақ надора пурсидан. Ту метонӣ гӯӣ ман метарсум ки та ман қасд мегирӣ. Ин чизо фан ягон вақт шумо ягон хел полицейский айраҳ дошта тия либосоти хелия тия руди хелия ту мана нафориди гуфта компютер даромада нелегал будан та фаҳмида депорт кардан ҳақ надора. ҳатто барои ин чиз худи government, худи Нью-Йорк администрацияш специальный номер додагия ки ягон вақт шумо нисбати шумо ягон хел вапроси калон ягон кас қасдгирӣ дошта боша, телефон кунен, адвокат ташкил мекунанд, шуморо оправдат мекунанд, меброен. Яъне ки гирифта сразу шумо депорт кардан ягон ҳақ надоранд. Як секунд ма шумо ассалому алайкум. Салому алейкум. Самбусои кадугӣ, марҳамат. Як фатир. Инҷа акам шумо. Салому алейкум ака. Чикар шумо? Инҷа рафтем мо. Иден охя. Ки мега ки мо дар Нью-Йоркем. Ана баъд аз ҳуҷҷатотона кардан студент агар гӯен шуданӣ хостан, студенти дар мактабошон маҷбурист дар як ҳафта 3 рӯз ё ин ки рӯзи ҷумъа, шанбе, якшанбе гӯен ки ма мақсад мехонум дар рӯзои душанбе то ҷумъа кор мекунум нелегал, то тогда 2 рӯз мехонен дар як ҳафта, яъне ай саҳар то соатҳои 7 бегония меша рӯзои шанбе, якшанбеш. Ака ай программаи мактаб вобастагӣ дора. Бози мактаба онлайн шудагия бисёр вақт ай компютери хона ё ин ки бародарои ҳастанд ки мешинанд зарулём дастафка мекунанд, ки телефоношон да дарсошон дар гирон, ҳамин ки номуша ки гуфтанд сразу гирон мекунанд микрофонаву гап мезанад ки ё ман ҳамҷа даём гӯш кардистам воз дута питса бурдум искадам. Шӯхӣ. Пеш ман инҷа якум рӯзи омадаги ҳамҷа зиндагӣ мекардам. 4 этаж белифт хароб шудагӣ будум. Баъд ҳами 2 этажада гузаштем. Ана якум студент ки омаден, студент шуден, вай карден қафои ҳуҷҷатотон шавед, қафои праватон шавед, барои ки права бисёр чизи нағзай. Як мошин мегирен, ягон пиццерияда кор медорен, ягон ҷои дигар кор медорен, ё ин ки ай интернет онлайн метонен. Ҳамхе гуфтум ки русо ҳастанд баъзе сайтҳои фейсбук да мефурӯшанд аккаунтҳои авқоткашонитон гузарен, авқоткашонӣ карда то мақсад ҳуҷҷатотон туғрӣ шидананд кор кунен гарден, ё ки бисёри корхонаҳо офис менеҷер мекоба, ака то початон рост шидана, баъде ки почаотон ки рост шид уже раҳу риштара ки фаҳмиден шинос пайдо мекунен дар и байн. Ягон ресторан, ягон ҷо мерен мешинен, як бародари дигар тоҷик мебиёя мегӯяд бародар кор аст, ин ҳаст вай ҳаст, ҳами хеба мерен пешо пеш. Худаш ҳами барои ҳуҷҷатотона кардан правая гирифтан, фақат барои правая гирифтан тақрибан 3 моҳ вақти шумо мера. Бози коронавирусда ин срок камтар зиёдтар шудагие. Пеш масалан мерафтен ай ма як видео дорум дар бораи гирифтани тарзи гирифтани права. Ҳаст одамое ки дар 4 рӯз мегиранд, баъд аз 4 рӯз правои простоишона ки гирифтан важдени мемонанд, анавай важденишон 1 моҳ пас срок мемонад, ё ин ки корхонаое ҳаст ки уҷа дополнительный пул мемонӣ, срочни тра мепартоянд ҳамҷада. Ба праваи 1 сол стаж надоштагитон шумо бромада авқот кашонӣ наметонен кардан. Барои ҳамин чӣ кор кардан меша? Праваи тоҷикӣ пластикитона катон мегирену пермит гуфтагӣ права доранд, пермит, яъне ки временный права, праваи студент. Пермит чӣ мегӯянд? Права на вождение, леки шумо опити
водители надорен, шумо ҳамчун шофёр ҳисоб намехӯрен. Шумо как навшофёр права метан, праваи тоҷикистона дар бари ҳамун праваи навшофёрӣ мемонед. По закону мумкин ай ҳай кардан дар Нью-Йорк ба праваи тоҷикӣ, вақте ки дар бари праваи шумо праваи временнии Нью-Йорк дошта бошед. Вай чиз $71 меиста. Экзаменуш бепул, пеш онлайн буд, ҳозир онлайнша киштиян. Ҳозир рафта экзамен месояд. Экзаменшон в основном агар шофёр бошен, камтар агар логикатон бақувват боша, метонен дар як рӯз гирен, метонен забони русӣ интихоб кунен, метонен забони тоҷикӣ. Окей. Дальше. Так, бо чӣ? Пеши худа. Бо чӣ савол масалан устогии мошин бисёри устоҳои мошинӣ ки ҳамҷадан мошина задаги аукцион мехарану римонт мекунанд, мефурӯшанд. Сари ҳар як мошин 2000-3000 кор мекунанд. Кур ай устои мошин вобаста ҳамҷа як кӯчаи дига просто вақт нашид успед намекунад ту намузда. Як кӯчаи дига даамҷа бачаи тоҷик бисёриёшон устохона доранд. Як устохона кушода буданд, натонистанд фурӯхтанд. Дига бачаи тоҷик гирифт, ваям ба фирмаи вай бародарам кор кардан натонист, ваям ба фирм фурӯхт. Як бародари як аз Самарқанд як одами дига гирифтаги кор карсода. Устоо аку устои мошин ҳама вақт ҳама ҷо да зур, тим боли Нью-Йорк да оқа мошинае ки шумо устои нағз бошен, агар ҳатто ман да броен мерем аввал ягон як бародари тоҷика меёбем, устохона дорам. Дасти ҳама одам да кор мекунӣ, оста мегзарен, дига корда хутон як объект мегирену устохона мекушоен. Ҷа савол додиянд ки нашод духтуро иҷада кор нест. Агар шумо англисӣ донен, англиситон дар сатҳи уровни зур боша, шумо бояд 1 сол ё 2 сол як курси специални американски мегзарен, баъд экзамен меспорен. Экзаменшон беҳад қиндай апа ёки ака, беҳад экзаменуш қиндай. Ана дар видеои ман ҳаст як Ҳусейн бародармон духтур, боз як рафиқи дигарш ваям духтур, як анестезиолог, стажи кории калон дора. Дуюм бародармон хирург, ва ёам омадан амҷада кор нест. Як апамон омадан, як янгамон гӯем он кас стоматолог. Вай одамам омадан ягон кор кардан нашид. Чанд ҷо биромадем, як дусе рафиқомон буд, гуфта будам ваъда кардаги будам. Занг задем, пурсидем, гуфтанд Парвиз данни ситуация ягон хеле ёрдам кардан наметонем. Ҳамун ҳисоб духтур бошен, агар вероятности иҷада кор ёфта ҳамчун ба профессия хутон кор кардантон нест ин чиз. Мақсад сразу мегумтона ба умедам нашавен ки ҷа мебиён ҳамун хирург да оҷа кор карда, инҷа хирург ягон урӯз шумо кор мегира. Не, хе чизо нест. Нашуд повро рости гап нафаҳмидум саволтав. Нашуд повро аку ресторанои калон повро да сари табоқ метиҳанд, масалан сари баъд бисёри повро супермаркетҳо кор меранд. Супермаркетҳое ки дар Тоҷикистон як вақте душанбеда F1 буд, да ёди ки буд, пеши мактаби як да F1 буд. Мерафти хеле фастфуд буд, да халадилникош қатор чиндагӣ, авқот дошт, вибират мекарди ба патнос. Бисёри супермаркетҳо ҳама хеле точкак шудагиянд. Дуруни супермаркет медурои кухняи тайёр доранд. Бисёри поврози ҳамҷа кучида рафтагиянд. Ресторано бас карда ҳозир ҳам супермаркетҳо кор мекунанд. Рӯзона як рӯз $270 то $350 кор мекунанд. Ай ҳисоби пухтани самбуса, масалан сари ҳар як самбуса ҳамон қад метен, сари манту иқа, масалан сари ош, чанд кило ош мепазен, ҳамон қад пул метен гуфта. Ан ҳамин хел шумо мақсад метонен кор кунен поврида. Так, образование. Местное образование гири албатта. Лойблоги ҷа намехарану, не ки ба фикрум тарафҳои беруни штат, тарафҳошо намедонам, не ки чӣ бад лойблокам. Лоя нашуд грин-карта бридагиҳо. Биёен ҳамин эфирро сохранид кунум, барое ки баъд саволотон да дуюм эфирда отдельно гап мезанем. Меша? Чӣ гуфтен?
кай Анвара корошон соза ждат доран маяда пеш масҷид. Рафтем як кӯчаи масҷида шумода нишон диҳем. Яки дурай да. Биё сохранить мекунам, нишон медиҳам. Строительный инженер, работа есть назар. Если у тебя документы есть, и ты строительный инженер боши, масалан архикад, архитектурный программора тони истифода бурдан, ҷа кор ҳаст, даже ман рекламода мебинам. Якта ширкат мекушоен, баъд ами омаден нелегал кишиданӣ набошен, як ширкат кушоен. И ширкат кушоданаш официальнаш $220 через ягон бухгалтер як ширкат кушоен, ҳама ҳуҷҷатотон через ширкат гузаронен. Бисёр корхонаҳое ки рафтен мегӯянд ки меша сабконтрактор кор кунам. И як шумода як лайфхак барои деволои гӯштдор. Так что барои амда омаден агар ҳатман ширкат кушоен. Авай минус намегирен, ҳама ҷода информатсияи ҳуҷҷати компаниятона метен. Лойблокҳои ту гӯш дора, муш дора. Ман як корхона кушодагиам электрикӣ, ҳамаи инженери гуфтагишон electrical engineer. Баъд в основном ма переписком давлати переписко кати Министерствои сохтмони Америкаю, кати барқи Америка, барқи тоҷики Америка гум, барқи Америка кати фақат переписка мекунам офисда. Пеш объектда будем кати бачаҳо будем мегаштем. Масалан иҷа ихе кардан дар кора, уҷа ихе кардан дар кора сабраниёшонда иштирок мекардем. Ози офис гузарондагиан, ози дидестем майкачон сафед, амачон тозак хушруча шидагӣ. Ватан кай мебиём, ватан худо хоҳа насиб боша. Адвокатам уже ҷавобама дод, документома пешниҳод кардам, мумкин 3 моҳ 4 моҳ пас мебиём, ки ҳатман биём. Агар аэропорт бешинам хеле парвиз мегум аз Нью-Йорк, не аз Душанбе. Квартира чанд доллара? И видео ма оянда рӯзи ҷумъа шумо да полни якур расходора мегум. Видеора як бор дига тамошо кунед, фаҳмен кадом кор, в основном ами корҳои гуфтагии ма мувинг меган, ино барои либоскашонӣ, хонакучонӣ. Дуюм кор ами разнорабочии стройкаҳо да мошин кати мебарандона. Сеюм авқоткашиву доставкаи еды. Чорумуш супермаркетҳо да кор. В основном ҳамин корҳои. Салом алейкум. Как вы? Я Мусаимов. Так что биёед ман эфира сохранить кунам. Ози бо айсар нав медром. Парвиз мама. Не, алҳамдулиллаҳ, ҳамчи хеле ҳастам. Як айти. Як дақиқа. Дар бораи ҳайвонои прогулка кардан ваям кори зураю. Ҷаноне ки ман редка дидам тоҷике ки ҳайвон кашона. Сари ҳайвон $25 метиҳанд. Вақтои муайян мегирӣ, мегардонишона. Ози сохранить.